салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. рекламаш без сума. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, колхози Россия. Дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур. Дукомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 159 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон. Дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рудакӣ. Дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, политехникум. Якомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. Якомната квартира дар 14 этаж қарор дорад. 57 метр квадрат нархаш бошад. 193 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона срочно фурӯхта мешавад. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рудакӣ. Дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 9 километр. секомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 68 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам.